Салом алейкум, бародаро созин тенҷин хубин? Ина фасадни плитка. Касе ки дар кор боша, занг бизанен бачаҳо. Дар рӯи хона ай 75 сом то 95 сомона ҳаст, бародаро. Касе ки маъқул боша, касе ки чӣ боша, занг бизанед мардум. Доставка дорем, доставка. Агар дур боша, бо гап мезанем. Лайк, подпискаро ҳеҷ фаромӯш накунед, мардум. Ҳозир номероро дар рӯи экран мемонам. WhatsApp ҳаст. Касе ки дар кор боша, занг бизанед. Бароварда метем.